сархати хабарҳо. қарори барканории Шавкат Бобозода содир шуд, вале сабабашро нагуфтанд. дуздии кӯдаки навзод аз таваллудхона дар ноҳияи Ҷомӣ. ҳаракати автобусҳо миёни шаҳрҳои Қазоқистон ва Русия боздошта шуд. рӯз ба хайр, бинандаҳои гиромӣ, умедворам хубед ва навиди бомдодиро тамошо доред. имрӯз 30 сентябр аст. ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 29 сентябр бо қарори Шавкат Бобозодаро аз мансаби раиси оҷонсии содирот барканор кард, вале сабаби тасмимро нагуфт. Ба иттилои дарёфтӣ, раиси оҷонсии содирот ва вазири пешини саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон Шавкат Бобозода боздошт шудааст. Манбаъҳои Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ӯ ба қаллобии махсусан Калон гумонбар аст. Наздиконаш мегӯянд, ягон мушкилӣ нест. Як манбаи огаҳ аз қазия ба шарти зикр нашудани номаш рӯзи 26 сентябр ба Радиои Озодӣ гуфта буд, Шавкат Бобозода 2 ҳафта пеш боздошт шуда, зидди ӯ бар пояи банди 247 қисми 4 кодекси ҷиноӣ парванда кушода шудааст. Ин банди қонун ҷарима ва ё аз 8 то 12 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Ба иттилои дарёфтӣ, Шавкат Бобозода ҳоло дар боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилӣ нигаҳдорӣ шуда, парвандаашро муфаттишони Додситонии Кул таҳқиқ мекунанд. Наздикони Бобозода ҳозир нашуданд масъаларо шарҳ диҳанд. Як кӯдаки навзод аз таваллудхонаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дуздида шудааст. Ба иттилои як корманди шӯъбаи корҳои дохилии ноҳия, ин ҳодиса шоми 23 сентябр рух дода ва мақомот дар пайи таҳқиқи ҳодиса ҳастанд. Волидони кӯдак сокинони деҳаи Гулистони ҷамоати деҳоти дӯстии ноҳия буда, ин нахустин тифли онҳост. Ба нақли корманди пулис, падари кӯдак дар муҳоҷирати меҳнатист ва модари кӯдаки зоимони сангинро пушти сар кардааст, ҳамоно аз рабода шудани писараш хабар надорад. Ба иттилои корманди милиса, ҳодиса замоне рух додааст, ки модари кӯдак баъд аз ҷарроҳӣ ба шӯъбаи эҳёи таваллудхона интиқол ёфта ва навзод беназорат мемонад. Дуздидани тифл дар Тоҷикистон ҳодисаи нодир аст. Моҳи марти имсол Додситони ноҳияи Шоҳмансурӣ душанбе як занро бо гуноҳи одамрабоӣ ба беш аз 9.5 соли зиндон маҳкум кард, ки аз роҳи фиреб фарзанди 2 моҳаи зини дигарро гирифта ба хонааш бурда буд. Манижа Сангин, овозхони зодаи Тоҷикистон, замони баргузории консерташро, ки сафари бекорнашаванда номида буд, аз моҳи октябр ба ноябр гузаронид. дар ин бора ӯ дар саҳифаи худ дар фейсбук хабар додааст. ӯ сабаби ин тасмимашро ба эълони басеҷ ё мобилизатсия дар Русия ва масоили таъмини амнияти гурӯҳи мусиқинавозонаш рабт додааст. ӯ гуфтааст, ҳамаи билетҳои қаблан харидашуда дар рӯзи дигари таъиншуда низ эътибор доранд. қарор буд консерти Манижа рӯзи 9 октябр дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе баргузор шавад. ин барномаи ӯ дар доираи як сафари ҳунарияш ба 6 кишвар роҳандозӣ шудааст. даромад аз ин консерти ӯ ба бунёди овозхон равона мешавад. бунёди ӯ силсила ном дорад ва ҳадафаш кӯмак ба қурбониёни хушунат дар миёни муҳоҷирону паноҳандагон аст. ҳама чизе ки мехоҳанду мехоҳед дар ин ҷо ҳаст. тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. заминаи Радиои Озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангушт задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. Дилшод Исматуллозода аз мақоми раиси ширкати давлатии Тоҷик Эйр барканор шудааст. Дар қароре, ки бо имзои раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 29 сентябр содир шуд, сабабро гузаштан ба кори дигар гуфтанд, вале ҳеҷ шарҳе надоданд, ки чӣ кор. бо қарори дигар Парвиз Шодмонзода мудири ширкати Тоҷик Эйр таъин шудааст. Тоҷик Эйр ягона ширкати давлатии ҳавопаймоии Тоҷикистон солҳои дароз аст, ки мушкили молӣ дорад. бо вуҷуди қабули барномаҳои давлатӣ барои ба по хезондани он, вазъи ширкат беҳн нашуд ва ҳавопаймоҳояш аз парвоз монданд. Радиои Озодӣ соли гузашта дар як таҳқиқот муайян кард, ки ширкати Тоҷик Эйр дар остонаи варшикастагии комил аст. таҳқиқи Радиои Озодӣ нишон дод, ки Тоҷик Эйр аз идораи андоз, бонкҳо, фурудгоҳҳо ва хадамоти техникӣ зиёд аз $40 миллион қарздор аст. 30 сентябр дар Тоҷикистон рӯзи Ҷалолиддини Балхӣ аз намоёнтарин суханварони форсу тоҷик таҷлил мешавад, ки дар қарни 13 такони бузурге ба адабиёт ворид кардааст. Девони Шамс ва Маснавии маънавӣ, ки аз 6 дафтар иборат буда, асосҳои фалсафаи тасаввуфро дар бар мегирад, аз бузургтарин осори ӯ ба шумор меравад. Дар як суҳбати сарироҳӣ аз сокинон пурсидем, ки чаро мавқеи ӯ дар адабиёти милливу ҷаҳонӣ хоса аст ва ҳаводоронаш аз ашъори ӯ чӣ медонанд? Бимиред, дар ин ишқ бимиред,
در این عشق چو میرید همه روح پذیرید بمیرید بمیرید از این خاک برآیید از این مرگ مترسید از این خاک برآیید و سماوات بگیرید. خوب این غزل بسیار دراز است. درباره مولوی چی گویم؟ این شخصیت نادرترین روی دنیا است، بزرگترین شاعر است که ما همه تاجیکان باید با این شخصیت خیلی افتخار داشته باشیم که این شخصیت در تمام دنیا میدانند. این کلاسیکی که در آثار مولانا وجود دارد و امروز به این سطح شاعران ما نمیتوانند چنین کلاسیک رو به وجود بیارند. خوب برای احیای فرهنگ بزرگ معنوی ملت تاجیک و تمام جهانیان فکر میکنم که آثار مولانا میتواند یک روح بخش انسانیت باشد. مثنوی معنوی مولوی هست قرآن در زبان پهلوی. با همین کلام من فکر میکنم که مولوی خاتمه نمی شود و مولوی در همین هم جمع‌بندی می شود. مولوی متعلق نه فقط به ملت تاجیک و به ملت ایران زمین بزرگ، بلکه متعلق به تمام آدمان روی دنیا است، ناوابسته از دین، مذهب، پوست، نژاد و قومیت و خلقیت آنها. چند پیش در کتابخانه ملی با در نظر داشت روز مولانا آثار مولانا برگزار گردید و در اونجا اکثر پژوهشگران یک فکر را ابراز داشتند که مولانا وطن ندارد بلکه مال جهانی است. این فکر اشتباه است. این فکر پان اسلامیسم است و ما باید تاجیکان در واقع با آثار و حیات فعالیت مولانا آشنا باشیم از نزدیک، چون که هیچ گونه ارتباط شویی در زمان پست مدرن ما را از مولانا دور نمی کند. زین همراهان سست عناصر دلم گرفت، شعر خدا و رستم دستانم آرزوست، پنهان ز دیده ها و همه دیده ها از اوست، آن آشکار صنعت پنهانم آرزوست. گفتند یافت می نشود، گفته ما گفت آن کی یافت می نشود، آنم آرزوست. از اینجا جسارت زیادتر می شود. қазоқистон ва русия ҳаракати автобусҳоро дар масири самара урал ва талиати урал аз 29 сентябр боздоштанд. истгоҳи урали қазоқистон хабар додааст ки ин тасмим ба хотири таъмини амнияти мусофирон дар пайи ҷамъшавии зиёди одамон дар гузоргоҳҳои марзии русия гирифта шудааст. дар бораи дубора роҳандозӣ шудани ҳаракати автобус баъдан иттилоъ дода мешудааст. раиси ҷумҳури русия Владимир Путин 21 сентябр ба сеҷи қисман эълон кард. дар натиҷа ҳазорон рӯз кишварро тарк карданд. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 30 сентябрро фаро мегирад. 30 сентябри соли 1997 мақомот аз хатми ҷараёни бозгардони фирориони ҷанги дохилии тоҷикистон аз афғонистон хабар доданд. ҳисобҳои созмони милали муттаҳид мегӯяд дар солҳои ҷанги тоҷикистон ҳудудан 50 000 шаҳрвандони тоҷикистон аз рудхонаи 5 убур карда дар қаламравҳои шимоли афғонистон паноҳ ёфтанд. бозгардони онҳо ки асосан аз сокинони ҷануб ва шарқи тоҷикистон буданд чанд сол идома кард. дар тоҷикистон 30 сентябр рӯзи мавлонои румӣ аст. ҷалолиддини румӣ мутафаккири бузург соли 1207 дар ҳудудҳои имрӯзаи тоҷикистон ба дунё омада як шоир ва донишманди сатҳи ҷаҳонӣ шуд. яке аз маъруфтарин корҳояш маснавии маънавӣ асари манзуми фалсафиву ирфонӣ аст ки дар ҳудуди тоҷикистон танҳо баъди касби истиқлолият рӯи чопро дид. румиро яке аз ҷаҳонитарин намояндагони адабиёти форсу тоҷик меноманд ки осораш ба забонҳои хориҷӣ фаровон тарҷумаву паҳн шудааст. 30 сентябри соли 1920 коргардони маъруфи синамои тоҷик Борис Кимёгаров таваллуд шудааст. муаллифи филмҳои қисмати шоир одампӯсташро иваз мекунад дар таърихи синамои тоҷик бо эҷоди достонҳои шоҳнома ном баровард. достони рустам, рустаму суҳроб ва достони сиёвуш то имрӯз ганҷинаи филмҳои миллии тоҷикиро ташкил медиҳанд. бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст.
шумо навиди бомдодиро аз радиои озодӣ тамошо кардед. назару пешниҳодҳоятонро ба мо нависед. то дидори баъдӣ дар ҳамин барнома. хайр, худо нигаҳдор.